ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Пешниҳоди шумо мешавад гузориши мустақими мо аз ҷараёни бозии даври навбатии лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Вахши шаҳри Бохтар. бозии мазкур бо иштироки ин ду даста дар варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода сурат мегирад ва ҳамин лаҳзаҳо пахши мустақимро мо аз варзишгоҳи мазкур пешниҳоди шумо мекунем. дар ҷараёни бозии имрӯза дӯстони азиз, гурӯҳи доварон бо роҳбарии Гулмуроди Саъдулло кор мекунанд. албатта баъд аз он ки ҳайъатҳои пурраи ҳар дастаро ба шумо шинос хоҳем кард, боз дар мавриди гурӯҳи доварон ва шахсони дигари мутасаддии бозии имрӯза низ гуфта мегузарем. дар хати дарвозаи дастаи ҳосилот Далер Азизов қарор дорад. рақами 1 бозигарони хати дифоъ, рақами 21 Фирдавс Чақалов, рақами 14 капитани даста Ойбек Абдуғафоров, рақами 15 Самуэл Офори, рақами 28 Бил Обама Арсен. дар хати ним муҳофиза рақами 10 Япеу Капава, рақами 24 Бортей Акуае, рақами 7 Ислом Зоиров, рақами 70 Нгомбе Мбенге Рудольф Патрик ва ҳамлагарон рақами 17 Ҷозеф Акумади ва Сундая Лонжисонг, рақами 11 сармураббии даста Амин Субҳонӣ аз кишвари Эрон. ҳайати дастаи Вахш Адам Ковач дар хати дарвоза рақами 40 футболбозони хати дифоъ рақами 13 капитани даста Сергей Яворский. дифоъгарон рақами 3 Тони Бикатал, рақами 2 Сиёвуш Асроров, рақами 23 Муҳаммадҷон Насков, рақами 81 Тоҳирҷон Тағойзода. дар хати ним муҳофиза рақами 20 Бенҷамин Ампонса, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 7 Сунатулло Исмоилов, ҳамлагарон рақами 11 Димитро Биланок ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов. сармураббии даста Зариф Усмонов. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза бо роҳбарии Гулмуроди Саъдулло аз шаҳри Душанбе кор мекунанд ва дар канорҳо ба ӯ Ҳасан Каримов аз шаҳри Норак ва Фарҳод Куралов аз шаҳри Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Аслиддин Тағоев аз ноҳияи шаҳри Нав аст. гурӯҳи видеодоварон иборат аст Хуршед Дадабоев шаҳри Хуҷанд, Акмал Буриев шаҳри Турсунзода ва Зуҳал Хуҷаназарова шаҳри Душанбе ҳастанд. нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз шаҳри Турсунзода ва ҳамчунин комиссари бозии Суҳроб Қаландаров аз шаҳри Душанбе ҳастанд. бозии имрӯза дӯстони гиромӣ тавре гуфтем дар Талко аренаи шаҳри Турсунзода сурат мегирад ва ба ҳар ду даста муваффақият ва барор орзумандем. қатъи назар аз он ки шаҳри Турсунзода андаке дуртар аст барои ҳам ноҳияи Фархор ва ҳам шаҳри Бохтар, аммо як гурӯҳ мухлисон аз маконҳое ки ин ду даста намояндагӣ мекунанд имрӯз ба варзишгоҳи Талко арена ташриф оварданд ва дастаҳои худро мухлисиву ҳаводорӣ карда истодаанд. ҳама чиз дӯстони гиромӣ барои оғози рақобати имрӯза омода аст. Гулмуроди Саъдулло ҳам ба соати худ назар меандозад ва бояд дар мавриди оғози рақобати имрӯза довари марказ мову шуморо дар ҷараён гузорад. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар ҷараёни рақобатҳои даври мазкур дӯстони гиромӣ мову шумо дар ин майдон имрӯз боз як рақобати дигарро шоҳид хоҳем шуд. он бо иштироки дастаҳои Регар Тадази Турсунзода ва Равшани Кулоб сурат мегирад. ду бозӣ ба нақша гирифта шуда дар доираи бозиҳои даври чорум маҳз дар ҳамин майдон имрӯз барпо мешавад. ҳама чиз тайёр аст дӯстони гиромӣ ва мо низ гурӯҳи эҷодиву техникии шабакаи телевизионии варзиш гузориши худро аз макони баргузории рақобати мазкур пешниҳоди шумо мекунем. инак садои хуштаки довар баланд шуд ва бозӣ оғоз мешавад. рафти бозии имрӯзаро ман Парвизи Маҳмадамин барои шумо шарҳу тавзеҳ медиҳам. хуб, инак дӯстони гиромӣ дар аввалин лаҳзаҳои рақобати имрӯза футболбозони дастаи ҳосилот кӯшиш карданд ки ба ҳуҷум гузаранд, аммо талошҳои онҳо натиҷа надод. ҷои ёдоварист ки дастаи Вахш дар рақобати даври гузашта муқобили Регар Тадаз мусовӣ карда буд 1-1 ва ҳосилот ҳам дар баробари дастаи Истиқлоли Душанбе бозиро мусовӣ 1-1 ҷамъбаст кард ва голе ки футболбози дастаи ҳосилот дар рақобат бар зидди
استقلال به هدف رساند. خیلی خاطرمون بود اسلام زویرов با وسیله کریستیانو رونالدو با زدن گل بسیار مهم دست یافت و طور ما دیدیم در پایان رقابت او با گل زده خود حساب را برابر کرد. از اوت اکنون فوتبالبازانی دسته حاصلات توپ را به بازی می‌دارند و یک چیز دیگر رو هم می‌خواستم گفته گذارم که در هیئت اولیه هر دو دسته تقریبا تغییرات ها در قیاس با آن هیئت بازیگرانی که در دور گذشته از دقیقه اول وارد میدان شدند دیده نمی‌شود. بازیگران دسته وحش توپ رو صاحب شدن. یاورسکی ارسال توپ رو انجام می‌دهد. اینجا دروازه‌بان توپ رو به دست آورد. دلیر عزیزов نه اونقدر خوب توپ رو به بازی در آورد در حالت قبلی. خب این زمان اگر ما دوستان گرامی اهمیت دهیم در خط دفاعی دسته وحش 3 نفر در خط دفاعی مرکز بازی دارند. حالا بعد از توپربایی فوتبالبازان دسته حاصلات کوشش میکنند که به هجوم گذارند. ارسال توپ رو دیدیم و پرتافتی نه آنقدر خوب بود زیرا سرعتی بلند نداشت. از یک طرف ارسالی انجام داده شده و از جانب دیگر خودی بلندی پرتافت هم چندان خوب نبود. یاورسکی باشد به آسانی حالت را برطرف کرد. اندکی برای مطابق شوی به رفتی بازی امروزه شاید وقت لازم است به فوتبالبازان هر دو دسته. خب ویران شدن قاعده بازی رو در این حالت ما و شما میبینیم. بنجامین امپونسا بر مقابل اسلام زویرov قاعده بازی رو ویران کرد. حالا یک بار دیگر همین حالت رو میتوانید ببینید. خب طور بالاتر گفتم در خطی دفاعی دسته وحش 3 نفر دفاعگران مرکزی قرار دارند. اینها سرگئی یاورسکی، تونی بیکاتال و سیاوش اسرارов هستند. همزمان با این از دو کنار به آنها محمد جان نسکов و طاهرجان تقوی‌زاده کمک کرده ایستادند. یعنی به این ترتیب میتوانیم بگوییم در مجموع با 5 دفاعگر دسته وحش بازی میکنند، اما 2 دفاعگر کناری بیشتر به خط هجوم مایل هستند و در لحظه ضروری حتما به فوتبالبازان خط میانه و خط هجوم کمک میرسونند. ارسال توپ رو میبینیم. اینجا برخورد بسیار جدی است و عذر میپرسد اسلام زویرov از حریف بر مقابل محمد نسکov قاعده بازی رو اسلام زویرov ویران کرد. یک بار دیگر میتوانید ببینید نسکov خواست اینجا پوشنوکی زده توپ را از جریمه گاهش بیرون کند، ولی اسلام زویرov هم که برای توپ تلاش میکرد در همان حالت با او برخورد. خب با اسلام زویرov در حالت قبلی کارت زرد نشان داده شد. اسلام زویرov بازیگری که رقم 7 است و در حالت قبلی قاعده بازی رو ویران کرد. با موقع گیری بازیگران دسته وحش باز توجه میکنیم. در مرکز در خط نیم محافظه بنجامین امپونسا با همراهی احسان بابویف هستند. سنت الله اسماعیلov هم با آنها کمک میکند و در خط هجوم تنها 2 نفر دیمیترو بیلانوک و نوریدین همروقلوف هستند. به این ترتیب طرح جویی میتواند در بعضی از حالت‌ها 3-5-2 باشد و در حالت‌های دیگر 5-3-2 مثلا در لحظه‌ای که به خط دفاع می‌نشینند. اما دسته حاصلات دوستان گرامی میتواند در عموم اگر ما از روی بازی قبلی نتیجه گیری کنیم بیشتر با 3 دفاعگر مرکزی البته هنرنمایی کند و این چیز در بازی امروزه هم به فکرم در افضلیت قرار میگیرد. اویبگ عبدالغفارov، ساموئل آفوری و همچنین در بعضی از حالت‌ها نیم محافظتگری مرکزی بورته اکوای با آنها آمده کمک کرده ایستاده است. ولی در مجموع طرح جویی این تیم 4-4-2 است. ساموئل آفوری توپ را از میدان بیرون کرد.
ирсоли тӯб аз сӯи Сунатулло Исмоилов дар ҳолати қаблӣ натиҷа надод. идомаи муборизаро дар ин ҳолат мебинем ва тавре довари канорӣ ишора мекунад офсайд вуҷуд дошт дар лаҳзаи қаблӣ. як бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки Сунатулло Исмоилов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. ҳосилот дар оғози мавсими имсола на он қадар бозии хуб нишон дод, махсусан дар ду даври аввал, вале дар даври гузашта тавре гуфтем дар даври сеюм муқобили Истиқлол онҳо дар сафар мусовӣ карданд. бахш бошад аз ҷумлаи дастаҳое аст ки пешсаф мебошад дар лигаи олӣ. онҳо аз се бозии аввалини худ дар оғози рақобатҳо 7 имтиёз ҷамъ оварданд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ҳоло Гулмуроди Садулло аз ҳоли ҳар ду футболбоз пеш аз ҳама бохабар мешавад ва ба табибон иҷозат дод то ба майдон оянд, вале ба бозигари дастаи ҳосилот дар ин ҳолат тавре мо шумо мебинем кӯмаки тиббӣ лозим намешавад. Капава аз ҷои худ бархост. қоидаи бозӣ маҳз аз сӯи ӯ вайрон шуда буд. ирсоли тӯбро мебинем. Яворский партофти тӯбро анҷом медиҳад. боз ҳам дар бозиёфти тӯб футболбозони дастаи вахш фаъоланд, аммо Эҳсон Бобоев паси хато дод. дар қиёс бо рӯзҳои гузашта вазъи обу ҳаво бисёр мутаддил аст имрӯз. дӯстони гиромӣ, андаке намнокӣ ҳам ҳаст. гоҳ борон меборад, гоҳ боридани борон ман мешавад ва дар чунин шароит албатта баргузор кардани бозӣ дар ин вақту соат ҳам барои бозигарони ҳар даста ҳеҷ мушкилие пеш намеорад. Сундай Алонжи Сонг ба марказ партофт кард, аммо бенатиҷа. ва ҳоло гузариши бисёр хуби Нуриддин Ҳамроқуловро мебинем аз канор ва пеши роҳи ӯ гирифта шуд. Самуэл Офори баргашт ва тавонист ки вазифаи аввалин дараҷаи худро дар ин ҳолат бисёр хуб анҷом диҳад. Тони Бикатал пас ба Сергей Яворский. футболбози бисёр ботаҷриба аст, дифоъгари украинӣ ва махсусан дар вазъиятҳои стандартӣ бисёр хуб бозӣ мекунад. бо вуҷуди он ки синни соли ӯ ба ҷое расидааст, аммо дар рафти рақобатҳои лигаи олӣ футболи кишварамон ин чизро мо тақрибан эҳсос намекунем, зеро тавре дида мешавад дар ҷараёни бозиҳо. мо дар умум хело ҳаракатҳои хуби бозигаронро мебинем. хуб, ҳоло ҳамдигарфаҳмии бозигарони ҳар даста чандон хуб нест. ва вазъияти хатарнок бо иштироки бозигарони дастаи ҳосилот. ирсоли тӯбро мебинем. бисёр имконияти олӣ ва акнун ҳосилотро дигар боз дошта намешавад. онҳо як бор ки ҳамин тавр гол заданд, пайваста талош мекунанд барои иҷрои зарбаҳо бо ин усул. хело хатарнок буд партофти тӯб аз канори рост ва баъдан зарбае ки мову шумо дар ҳолати қаблӣ дидем. ирсоли навбатии тӯб Далер Азизов
از موقع خود پیش میبرد و این حالت رو برطرف میکند. یک بار دیگر میتوانید ببینید دوستان گرامی ضربه که با اصول قیچی اجرا میکرد بازیگر دسته هوسیلوت مبنگ رودولف پاتریک بود. در این حالت اکنون پرتافت توپ از سوی بازیگر دسته وخش چندان خوب نبود. بنجامین امپونسا ارسالی نادرست را انجام داد. و در همین لحظه ها طور ما و شما میبینیم در حال فوتبال بازان دسته وخش هم عکس الهجومی سریع و خطرناک خواستند به راه مانند، لیک طور دیده شد. دلر عزیزов بسیار خوب و سریع وقتی پیش راهی حمله مذکور را گرفت. ойбек абдуғафуров зери фишор қарор мегирад. капитани дастаи ҳосилот аммо партофти тӯбро анҷом дод. баъдан муборизаи бозигарони ҳарду даста барои тӯб ва футболбозони ҳосилот бештар муваффақанд. ислом зоиров то ба охир мубориза мебарад ва тӯбро гирифта натавонист. дар ҳолати қаблӣ аз ҳариф нуриддин ҳамроқулов бошад. дар ҳолати қаблӣ тӯбро аз даст дод. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. инҷо акнун довари марказ рафти бозиро манъ карда истодааст. ду бозие ки дирӯз сурат гирифт дӯстони гиромӣ бисёр сергол буд. ҳолати вайрон шудани қоидаи бозиро метавонед бубинед. ан ҳаминҷо аз ин ҳолат мо беҳтар дидем ки чӣ гуна бархӯрд байни бозигарон дида шуд. ва боз як қоида вайронкунии дигарро ин лаҳзаҳо довар ба эътибор мегирад. ин маротиба акнун наздиктар ба ҷаримагоҳи дастаи вахш. вазъияти стандарти бо иштироки дастаи мизбон. девори дифоӣ гузошта шуд. онҷо се футболбози дастаи вахш қарор доранд. ҳамзамон се бозигари дастаи ҳосилот дар назди тӯб ҳастанд. ислом зоиров тасмим мегирад ки зарба занад. тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт. на он қадар зарбаи хуб буд аз сӯи ислом. ойбек абдуғафуров бошад ба канори рост тӯбро равон мекунад ба умеди он ки ҳамдастояш барои тӯб мубориза мебаранд. сиёвуш асроров бозигари мазкур дар рафти рақобати даври гузашта зидди регартада аз андаке осеб гирифт ва баъдан иваз карда шуд. аммо тавра мебинем дар давоми як ҳафта тайёр шудааст ва имрӯз аз дақиқаи аввал ин футболбози бо таҷриба ба майдон баромад. ҳуҷуми бозигарони дастаи вахш. ирсоли тӯб тавре мебинед бенатиҷа аст. хуб бозиҳое ки дирӯз сурат гирифтанд дар доираи даври чоруми лигаи олӣ бисёр сергол буданд. клуби марказии варзиши артиш бо барқчӣ 3-3 мусовӣ бозӣ карданд. дастаи ҳулбук бошад дар бозии хонагии худ 5-2 аз дастаи эсхатаи хуҷанд мағлуб шуд. ин аввалин бохт барои дастаи ҳулбук буд. ҳулбуке ки дар оғози мавсими имсола бисёриҳоро шигифт задаву дар ҳайрат гузошт бо натиҷаи бисёр хуби худ. ислом зоиров паси ӯ инҷо то ба ҳамдастааш намеравад. ойбек абдуғафуров тӯбро аз майдон берун карда натавонист. муҳаммадҷон насков ирсоли тӯб аз сӯи ӯ чандон хуб нест. дарҳол дар ҳамин ҷо фишор меоранд футболбозони дастаи вахш ва бубинед таъсири ин прессинги онҳо ба чӣ оварда мерасонад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон таъин шуд. бозигарони дастаи ҳосилот зери фишор хато карданд. муҳаммадҷон насков дар назди тӯб.
ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем ва тавре гуфтем дар вазъиятҳои стандарти Яворский бисёр хатарнок аст. инҷо Масъуд пешдастӣ мекунад, баъдан тӯб ба назди Сиёвуш Асроров рафт, лек Сиёвуш албатта сари вақт албатта омода набуд барои иҷрои зарба ва бо ҳамин тӯб ба ӯ расида сӯи дарвозабон рафт. Далер Азизов бошад ҳолатро бартараф карда тавонист. аут ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. Билоба Марсен аз аут тӯбро рост ба ҷаримагоҳ равон мекунад ва дар қабати дуюм бозигари дастаи ҳосилот бартарӣ пайдо кард. оромона бозигарони дастаи вахш тавонистанд рафти ҳуҷуми навбатии ҳарифро бартараф кунанд. зуд тӯб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар гузашта истодааст. ва дар ҳолати мазкур партофте ки аз назди гӯем хатти миёнаи майдон иҷро шуд ба хатти ҳамла самарабахш набуд. Сунатулло Исмоилов ҳаракат кард ки бо сар албатта тӯбро боз ба дарунтари ҷаримагоҳ равон кунад, вале онҷо дарвозабони ҳариф албатта мавқеияти беҳтар дошт. футболбозони дастаи ҳосилот ҳам ҳаракат карда истоданд дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф фишор оранд, аммо ин талоши онҳо самар намедиҳад. боз як талоши дигари Дмитро Биланок дар ҳолати қаблӣ натиҷа намедиҳад. умуман дӯстони гиромӣ ҷои ёдоварист ки ду бозии дигари боқимонда аз даври чаҳорум пагоҳ сурат мегиранд. Панҷшер бо Истиқлол бозӣ мекунад ва Хуҷанд бо Истарафшан. шаҳроварди вилояти Суғд ё дерби вилояти Суғд ҳам бисёр ҷолибу диданӣ интизор меравад ки баргузор шавад ва дар ҳар як рақобатҳои қаблие ки бо ишоки ин ду даста буд мо ҳатман бозиҳои ҷолибу диданиро шоҳид шуда будем. Билобома Арсен аз аут дар ҳолати қаблӣ тӯбро ба бозӣ даровард. дар маркази майдон футболбозони дастаи ҳосилот тӯбро соҳиб шуданд. Ислом Зоиров ҳамдастааш дар замин хобидааст. бозигарони дастаи ҳосилот тӯбро нигоҳ медоранд ва инак худи футболбози дастаи ҳосилот тӯбро аз майдон берун мекунад. Бортои Акоаи тӯбро аз майдон берун кард ва бозигари осеб гирифта бошад Ҷозеф Акомади буд.
тавре гуфтем дӯстони гиромӣ, як гурӯҳ аз мухлисони дастаи ҳосилоти фархор ҳам имрӯз барои тамошои бозӣ ташриф оварданд ва онҳоро мо дар ҳамин лаҳзаҳо дар қисми шарқии варзишгоҳ дида истодаем. мухлисони дастаи вахш бошад, бештари онҳо дар қисми ғарбии варзишгоҳ нишастаанд. бо вуҷуди он ки роҳ дур аст то шаҳри турсунзода, аммо мухлисони ҳардуи ин дастаҳо имрӯз дар варзишгоҳ ҳастанд. албатта дар қатори онҳо сокинони маҳаллӣ, яъне сокинони шаҳри турсунзода ва шаҳрноёи гирду атрофи он ҳам барои тамошои бозии имрӯза ташриф оварданд. зеро имрӯз дӯстони гиромӣ метавонем бигӯем ду бозӣ бисёр хуб моро дар ҳамин майдон интизор аст. баъд аз ин бозӣ дидори дастаҳои регартадаз ва равшан ҳам дар ҳамин майдон барпо мешавад. димитро биланок хело фаъол аст. инҷо ҳаракатҳои ӯро мебинем ва бубинед ки дар ин ҳолат футболбози украинӣ чӣ гуна ҳаракат кард. аслан ӯ ба фикрам мехост ирсоли тӯбро анҷом диҳад, вале агар зарба зада бошад каме хато кард футболбози украинӣ. ҳоло ҳатман саҳнаи такрориро барои мо пешниҳод мекунанд. як бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна аз ду футболбози дастаи ҳосилот фирор мекунад ва аз болои сари дарвозабон хост тӯбро равон кунад. димитро биланок аммо тавре мо мебинем дар ҳамон ҳолат ӯ камёб нашуд. нуриддин амроқулов ҳам дар канори дигар тайёр буд барои қабули паси ӯ, лек биланок ба эҳтимоли зиёд тавре гуфтем дар лаҳзаи қаблӣ аз саҳнаи такрорӣ тавре бармеояд зарба задааст, на партофти тӯбро анҷом додааст дар лаҳзаи қаблӣ. вайрон шудани қоидаи бозиро акнун аз сӯи футболбози дастаи ҳосилот мо шумо дида истодаем. муҳаммадҷон насков талош мекунад, аммо наметавонад ки ба тӯб бирасад. айни замон дӯстони гиромӣ, бисёре аз варзишгоҳҳои дастаҳои лигаи олӣ ҳоло ба пуррагӣ омода нестанд барои қабули бозиҳо. мо ҳафтаи гузашта шоҳид шудем ки Иса Равшан аз аввалин ҳол шуда дар майдони хонагии худ бозиро қабул кард ва дар ҳафтаи мазкур акнун варзишгоҳи Талку-Аренаи шаҳри Турсунзода ду бозиро қабул мекунад ва ҳамчунин як бозии дигар дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд дар даври мазкур сурат мегирад. аз ҳафтаи оянда сар карда мумкин аст ки бозиҳоро дастаҳои вахш ва равшани кулоб ҳам дар хонаҳои худ доир кунанд. тавре дар саҳифаҳои сомонаҳои иҷтимоӣ ин бошгоҳҳо дида мешавад. аз омодагии варзишгоҳҳои худ лавҳаву наворҳо пахш карда истоданд, вале омодагии варзишгоҳи Талку-Арена беҳтар ва хубтар ба назар расид назар ба дигар варзишгоҳҳо ва чавани варзишгоҳро ҳам имсол тавре мо огаҳӣ пайдо кардем. бо усули махсус бо пӯшонидани пленкаи гармхонавӣ барвақттар омода карданд ва имрӯз акнун дастаи регартадаз дар доираи бозии даври чоруми лигаи олӣ аввалин рақобати худро дар хонааш доир мекунад. ҳамзамон бо ин дар доираи бозии даври мазкур дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор ҳам бозии худро маҳз дар ҳамин майдон доир карда истодааст. аз эҳтимол дур нест ки баъд аз ду ҳафта ҳосилот ҳам нахустин бозии худро дар хона барпо мекунад. Яворский бисёр ҳам хуб ва олӣ бозӣ мекунад. воқеан ҳам ин дифоъгар таҷрибаи бениҳоят ғанӣ дорад. дӯстони гиромӣ, суръати баланд надорад, аммо мавқеъгирии дуруст аз сӯи Сергей Яворский пайваста дида мешавад. эҳсон бобоев паси ӯ ба марказ, бозигари дастаи вахш афтид ва аз зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. бар зидди Бенҷамин Ампонса тавре мо шумо мебинем.
дар лаҳзаи қаблӣ албатта бархурди бозигарон буд ва инҷо боз як ҳолати дигаре ки рафти бозӣ манъ мешавад. Ислом Зоиров ишора карда истодааст ки чародовар қоида вайронкуниро ба эътибор гирифт. Ба Нуриддин Ҳамроқулов нишон медиҳад ки чӣ гуна пои ӯро аз қафо зер карданд. ислом Зоиров тӯбро дар майдон нигоҳ медорад. аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. Билова Марсен ҳамаи ҳамдастаҳои худро ишора карда истодааст ки ба дохилтари ҷаримагоҳ раванд. ӯ бошад аз аут рост тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон кард. муборизаи бозигарони ҳар дастаро мебинем. боз дар бозёфти тӯб футболбозони Вахш дар аввал фаъол буданд, лек баъдан тавре дида шуд қоидаи бозӣ вайрон шудааст. аз ин рӯ довар рафти бозиро манъ мекунад. инҷо қоида вайронкунӣ муқобили Сергей Яворский дида шуд. як бор дигар ҳолатро мебинем. Сергей Яворский аввалин шуда ба тӯб расид ва баъдан Фирдавс Чақалов ба ӯ бархӯрд. Яворский аз ҷои худ бармехезад. осеби ҷиддӣ нест барои ӯ. албатта бисёр як бозигари муҳим ва асосӣ дар дастаи Вахш мебошад. аз ибтидои мавсими гузашта ӯ дар ҳайати ин тим ҳунарнамоӣ дорад. соли гузашта боз як дифогари дигари украинӣ дар хатти дифои марказ дар паҳлӯи ӯ бозӣ мекард, Микита Петерман. аммо ин дифогар акнун дар мавсими кунунӣ ҳайати дастаи мазкурро тарк кардааст ва Яворский дар хатти дифои марказ бештар ҳамроҳи Сиёвуш Асроров бозӣ карда истодааст. хуб, ҳолати қаблиро дар ҳуҷраи видеодоварон дӯстони гиромӣ дида баромада истодаанд. хуб, биёед мо шумо ҳам саҳнаи такрориро бубинем. Сергей Яворский аввалин шуда ба тӯб расид ва баъдан ба ӯ тавре мо шумо дидем Фирдавс Чақалов рафта бархӯрд. хуб, тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи ҳосилот баргардонида мешавад, вале онҳо худ хато карданду тӯбро ба ҳариф доданд ва дастаи Вахш бошад дарҳол ба аксул ҳуҷум мегузарад. Ортея Аквае ин ҳолатро бартараф кард. бозигаре ки нимаи дуюми мавсими гузашта ба ҳайати дастаи Регатадаз омада буд ва ҳамроҳи дастаи шаҳри Турсунзода қаҳрамони ҷоми кишвар шуд, вале баъдан ба ҳайати дастаи ҳосилот гузашт ин футболбоз. Сундая Лонжисонг хело хуб мубориза мебарад. паси баъдии ӯ бошад чандон дақиқ набуд. Эҳсон Бобоев футболбози бо таҷриба бо тӯб аст. паси ӯ ба Ампонса. акнун Муҳаммадҷон Насков бо тӯб ва Насков ҳам маҷбур мешавад ба қафо пас диҳад. дар ҳамин лаҳзаҳо хело хуб дидан мумкин ки дӯстони гиромӣ Вахш бо се дифогари марказӣ бозӣ дорад. Тони Викатал, Сергей Яворский ва ҳамчунин Сиёвуш Асроров. аз канорҳо Тоҳирҷон Тағоизода ва Муҳаммадҷон Насков ба онҳо кӯмак мекунанд, вале Насков фаъолтар аст дар қиёс бо Тағоизода. Тағоизода дар
оғози рақобати имрӯза он қадар зиёд ба ҳуҷумҳо пайваст намешавад. Аз канори чап Тони Бикатал партофти ӯро мебинем. ин ҳуҷум бартараф шуд. Сундая Лонжисонг мубориза давом дорад. Рудольф дар ин ҳолат тӯбро мегирад ва дар як ҳолати оддитарин чӣ гуна паси хато аз сӯи ӯ ҳамдастааш каме дуртар қарор дорад, аммо ончунон бо шаъс ончунон қавӣ зарбаро иҷро кард ки гӯё ба дӯст не балки ба душманаш пас медода бошад. бозигарони дастаи ҳосилот тавонистанд боз ҳам пешрӯи ҳамлаи навбатии ҳарифро бигиранд ва ҳоло шонси навбатӣ барои роҳандозии ҳамла пайдо мешавад. Ҷозеф Акумади дар канори росту тӯбро қабул кард. ҳаракатҳои ӯро мебинем. Пас аз сӯи ин футболбоз вазъияти хатарнок ба миён намеояд ва Сундая Лонжисонг тӯбро аз даст дод. Самуэл Офори футболбози мазкур ҷои ёдоварист ки дар рафти рақобати даври дуюм муқобили барқчӣ ба иштибоҳои бисёр калон роҳ дода буд ва маҳз хатоҳои ӯ боиси бо ҳисоби калон шикаст хӯрдани дастаи ҳосилот шуд. ислом Зоиров ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем. Бисёр партофти хуб буд ва баъдан муборизаи бозигарон ҳам дида шуд ва футболбозони меҳмон аз уҳдаи кори худ дар ҳамон ҳолат хеле хуб баромаданду вазъиятро бартараф карданд. Акумади барои дуртар кардани хавфу хатар тӯбро аз майдон берун мекунад. дар умум агар бигирем дӯстони гиромӣ то ҳамин лаҳза вазъиятҳои хатарноки ҷиддӣ бо иштироки бозигарони ҳар ду даста хело кам ба миён омад. аз ҳайати дастаи вақт шояд ҳамон имконияте ки Димитро Биланок дошт онро ба хотир овардан ҳамон мумкин ва барои дастаи ҳосилот бошад он кӯшише ки Рудольф Патрик дошт барои иҷрои зарбаи худ бо усули қайчӣ онро ёдовар шудан ҳамон мумкин аст. ҳамлаи навбатии бозигарони дастаи вахш партофти Тоҳирҷон Тағоизода натиҷа надод. Сиёвуш Асроров пас медиҳад ба канори чап. гузариши Димитро Биланок ва зидди ӯ инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. як бор дигар биёед бубинем. Борте Акуае суръаташ кифоягӣ накард ва ӯ дар ҳамон лаҳза қоидаи бозиро вайрон кард. вазъияти стандарти акнун бо иштироки бозигарони дастаи вахш ва тавре дар ҳолатҳои қаблӣ гуфта будем вазъиятҳои стандартӣ бо иштироки бозигарони ин тим доимо бисёр хатарнок ҳастанд. Тоҳирҷон Тағоизода ирсоли тӯб вазъияти хатарнок аст. Насков зарба мезанад ва пешроҳи ин зарба гирифта шуд. аз як дифогари канорӣ тӯб то ба дифогари дигари канорӣ омад. як бори дигар метавонед бубинед ва Насков ҳам дарҳол зарба зад, аммо пешроҳи ин зарбаро
Нгомбе Мбенге Рудольф Патрик гирифт. вазъияти стандартии навбатӣ ин дафъа зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Вахш. ирсоли тӯбро мебинем. хело ҳам баланд омодагӣ медид барои иҷрои зарба Тоҳирҷон Тағойзода, аммо тӯб то ба ӯ нарасид. боз як шонси дигар барои футболбозони дастаи Вахш инҷо пайдо намешавад, зеро Насков натавонист ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. тӯб аз майдон берун шуда буд дар ҳолати қаблӣ. Тони Бикатал оромона ба қафо пас медиҳад. инҷо акнун Сергей Яворский ва Сиёвуш Асроров тӯбро нигоҳ медоранд. як нуктаи дигарро дар мавриди ду дифогари марказии дастаи Вахш бояд гуфта гузарам ки ҳам Яворский ва ҳам Сиёвуш Асроров партофти якуми бисёр хуб доранд. яъне ирсоли аввалини онҳо ба масофаи тӯлонӣ метавонад бисёр хубу дақиқ иҷро шавад. Тоҳирҷон Тағойзода пас ба канори чап. акнун ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва фурсати хубе барои Насков метавонист пайдо шавад. Далер Азизов аввал тӯбро аз дасташ раҳо кард, вале баъдан ба ҳар ҳол тавонист ки тӯбро соҳиб шавад. як бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. дар мубориза тавре дидед бозигарони дастаи Вахш комёб шуданд ва онҳо тӯбро соҳиб мешаванду зуд ба ҳуҷум мегузаранд. аут ҳаст ё на? бале. Ойсоиста ташаббуси бозӣ ба пурагӣ ба дастаи Вахш мегузарад ва мо шумо шоҳиди голи аввалин дар бозии имрӯза мешавем. Нуриддин Ҳамроқулов дӯстони гиромӣ ҳисобро мекушояд ва дар дақиқаи 39 рақобат дар дидори имрӯза футболбозони дастаи Вахш ба пеш мебароянд. хело олӣ буд ҳуҷуми ташкил кардаи онҳо ва ҳисоб бо ҳамин кушода шуд. зарбаи бисёр дақиқ аз масофаи дур. Нуриддин Ҳамроқулов дарвозаро рах накард. як бори дигар метавонед бубинед. Насков пас дод, Ҳамроқулов дарҳол зарба зад. на дифогарон ва на дарвозабон пеши роҳи ин зарбаро гирифта натавонистанд. ҳам дифогарони дастаи ҳосилот беаҳамиятӣ карданд ва ҳам дарвозабон. Ҳамроқулов бошад дар навбати худ хело олӣ ва дақиқ зарбаро сӯи дарвозаи ҳариф равон мекунад. хуб рости гап ишораое ки Нуриддин Ҳамроқулов дошт ба кӣ равона шуда буд инро ҳам пай бурдан андаке шояд мушкил бошад, аммо дӯстони гиромӣ бояд бигӯям ки дар минтақаи нишастгоҳи меҳмонони ифтихории варзишгоҳи Талко Арена дар қатори меҳмонон сармураббии тими миллии кишвар ҳам ҳузур дорад. албатта Нуриддин Ҳамроқулов пайваста ба тими миллии кишвар ҷалб мешавад, аммо дар бозиҳо мо хело кам ӯро мебинем ва одатан аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон мебарад. Ҳамроқулов дар бозии муқобили Лубнон ҳам голи бисёр муҳимеро ба дарвозаи ҳариф равон карда буд дар даври сеюми рақобатҳои даври гурӯҳии ҷоми Осиё дар моҳи январи соли 2024.
تویرجان تقوی زوده توپ رو از دو فوتبال بازی حاصلات گذران ولی بعداً معلوم بود که در حالت بعدی اکنون به توپ رسیده نمیتواند. چقالف گزارشی او از کناری راست هجوم فوتبال بازی دسته حاصلات امکانیت شاید برای آنها هم پیدا شود. نه تونی بیکاتال توپ رو از نزد جریمه‌گاهش دور کرد. موج دومی هجوم رو با اشتراک بازیگران ناحیه فرخور میبینیم. اسلام زویرов پس با یاپه و کاپاوا اکنون ساموئل اوفوری کاپاوا پس با کناری چپ و محمد جان ناسکف امکان نداد با بیل اوباما ارسن. ойбек абдуғафуров рудольф патрик дар ҳолати қаблӣ пас дод. ислом зоиров бошад тӯбро нигоҳ медорад. сундай алонжисон бошад дар ҳолати қаблӣ тӯбро ба бозигарони ҳариф дод. футболбозони ҳосилот тавонистанд тӯбро ба худ баргардонанд. аз дур акнун акомади ҳам зарба мезанад ва ӯ низ кӯшиш мекунад вақти худро бисанҷад аммо бенатиҷа ва ҳуҷуми навбатии дастаи ҳосилот боз ҳам бе ягон натиҷаи матлубе барои онҳо ҷамъбаст мешавад. хело дуру дароз қарор қабул мекунад бозигари дастаи ҳосилот. дар натиҷа ҳариф фишор меорад ва аз ӯ тӯбро мегирад. самуэл офори идомаи муборизаи бозигарони ҳар ду дастаро мебинем аммо офсайд буд. бале ҷозеф акомади дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. як бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. ӯ аз ҳолати офсайд омада тӯбро гирифт. яворский дар ҳолати мушкил қарор мегирад ва узр мепурсад аз ӯ ҳамдастааш тони бикатал. албатта капитани дастаро дар ҳолати мушкил қарор дод тони бикатал дар лаҳзаи қаблӣ. сунатулло исмоилов пас ба канори рост ҷо акнун муҳаммадҷон насков хато карда истодааст ҳангоми пас додан. агар дар 30 дақиқаи аввал тақрибан баробари дида мешуд дӯстони гиромӣ дар бозии ҳар ду даста, яъне ҳар ду ба навбат ҳуҷум мекарданд, гӯем ҳамлаҳои хуб ҳам ба назар мерасид, вале дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ дастаи вахш фаъол шуд ва оҳиста оҳиста ташаббуси бозӣ ба пуррагӣ ба ихтиёри онҳо гузашта истодааст. насков агар каме дигар ҳаракат мекард мумкин буд ки дар ин ҳолат тӯбро нигоҳ дорад. хело хуб ин ҳолатро акнун муҳаммадҷон дарк карда истодааст ки чӣ фурсати хуберо аз даст дод. дақиқаи охирини вақти асосӣ дар қисми якум ҷараён дорад. ҳатман дақиқаҳои талафёфтаро ҷуброн мекунанд доварон. вазъи обу ҳавои баҳорӣ албатта дӯстони гиромӣ зуд тағйир ёбанда аст. тавре мебинед гоҳ офтоб мебарад ва гоҳ тавре мо шумо мебинем ҳамин гуна гӯем борон мешаваду ва гоҳ ҳам лаҳзаҳое мешавад ки мо шоҳиди он мешавем ки ба пуррагӣ гӯем ҳаво абрнок мегардад. 2 дақиқа вақт илова шуд. бенҷамин ампонса дар ҳолати қаблӣ.
пешироҳи зарбаи ҳарифро гирифт. инҷо аз аут бил Обама Арсен бояд тӯбро ба бозӣ дарорад ва ӯ боз ҳам ба дохили ҷаримагоҳ ирсоли тӯбро равон мекунад. Бисёр хуб, аммо Адам Ковач дарвозабони дастаи Вахш ҳам дар навбати худ бо боварӣ ҳаракат кард. Ду футболбоз осеб гирифтанд ва ба онҳо кӯмаки тиббӣ лозим. Фирдавс Чахалов аз ҳайати дастаи ҳосилот ва Тони Бикатал аз Вахш. аммо Яворский акнун ишора мекунад ки на, ҳамааш хуб аст. кӯмаки тиббӣ ба бозигари дастаи Вахш лозим нест, аммо ба бозигари дастаи ҳосилот кӯмаки тиббӣ ин лаҳзаҳо лозим аст. ду дақиқа вақти илова шуда аллакай хотима ёфт дӯстони гиромӣ, аммо бо дар назар дошти оне ки дар ин байн боз осеби футболбоз буду кӯмаки тиббӣ расонида шуд ба дифоъгари дастаи ҳосилот. метавонем бигӯем аз ин 2 дақиқа вақт 1 дақиқааш талаф ёфт. хуб, ба Фирдавс Чақалов кӯмаки тиббӣ расониданд. довар тӯбро ба дарвозабон баргардонд. Адам Ковач ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. эҳсон Бобоев, Тоҳирҷон Тағоизода боз ҳам бозигарони дастаи Вахш тӯбро нигоҳ медоранд. ҳоло имкон ҳаст то як ҳуҷуми дигар ташкил карда шавад. партофти тӯбро мебинем. Насков дар ин ҳолат ба тӯб намерасад. ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, садои уштаки довар Гулмуроди Садулло аз анҷоми нимаи аввал мо шуморо дар ҷараён мегузорад. қисми якум бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи дастаи Вахши шаҳри Бохтар хотима ёфт. андаке танаффус мекунем ва баъдан бармегардем. умедвор ҳастам ки дар нимаи дуюм низ ҳамроҳи мо хоҳед буд. Bakra bakra.
азизов дар хатти дарвозаи дастаи ҳосилот аст. футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд Фирдавс Чақалов, Ойбек Абдуғафоров, Самуэл Офори ва ҳамчунин Бил Обама Арсен мебошанд. ҳамчунин дар ҳайати асосии даста дар хатти ним муҳофиза Япеву Капава, Бортей Акуае, Ислом Зоиров бозӣ доранд. дар хатти ҳамла Ҷозеф Акомади бо ҳамроҳии Шавкати Отам ва Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа акнун ҳаракат мекунанд. Муҳаммад Шариф бештар ба хатти ним муҳофиза кӯмак мекунад. Сармураббии даста Амин Субҳонӣ аз кишвари Эрон аст. дар ҷойгиршавӣ 4-4-2. ҳайати дастаи вахшро ҳам барои шумо гуфта мегузорем. Адам Ковач дар хатти дарвозаи дастаи мазкур, футболбозони хатти дифоъ Сергей Яворский, Тони Бикатал ва Сиёвуш Асроров мебошанд. дар канорҳо Муҳаммаҷон Насков ва Тоҳирҷон Тағоизода ба онҳо кӯмак карда истоданд. дар маҷмӯъ 5 дифоъгар Бенҷамин Ампонса, Эҳсон Бобоев, Сунатло Исмоилов ним муҳофизатгарон, Димитро Беланок бо ҳамроҳии Нуриддин Ҳамроқулов футболбозони хатти ҳуҷум мебошанд. Сармураббии даста Зариф Усмонов. тари ҷойгиршавӣ 3-5-2. дар нимаи аввал 30 дақиқаи ибтидоӣ тавре мо шоҳид шудем. бозӣ бо иштироки ҳар даста тақрибан баробар ҷараён дошт, вале баъд аз ин ташаббус ба пуррагӣ ба дасти вахш гузашт. баъд аз дақиқаи 30 онҳо хело фаъол шуданд ва тавонистанд ки ҳуҷумҳои зиёд роҳандозӣ кунанд. ниҳоятан ба онҳо муяссар шуд ки дар дақиқаи 39 ҳисобро кушоянд. Димитро Беланок имконият дорад дар ин ҳолат тӯбро қабул мекунад футболбози украинӣ ва гузариши ӯ тавассути канори рост, аммо Самуэл Офори тавонист ки пешироҳи ҳарифро бигирад. қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Гулмуроди Саъдулло довари марказ дар ҳолати қаблӣ қоида вайронкуниро ба эътибор гирифт. Акомади дар ин ҳолат албатта бо як ҳаракати фиребо ба канор рафт, лек тӯб тавре мо шумо дидем дар майдон боқӣ намонд ва аут ба фоидаи дастаи вахш таъин мешавад. Сиёвуш Асроров тавро мебинед дар ҳолати қаблӣ боз ҳам пешроҳи ҳамлаи ҳарифро гирифт. Димитро Беланок ирсоли тӯб ба сӯи ба канори рост, идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи вахшро мебинем. футболбози украинӣ боз ҳам бо тӯб ба сӯи ба канори рост, аз ин ҷо ирсоли тӯб. Сунатло Исмоилов дар ин ҳолат талош мекунад. хуб тӯб аз эҳтимол дур нест ки ба даст расида бошад. ҳоло довар ҳам ишора карда истодааст ки саросема нашаванд барои ба бозӣ даровардани тӯб. як бори дигар мебинем. хуб расиши тӯб андаке ҳам бошад ба дасти Бил Обама Арсен дида шуд, вале хело ҷавз ва наздик ба ӯ қарор доштани футболбози дастаи ҳарифро ҳам бояд фаромӯш накунем. яъне Сунатло Исмоилов хело наздик ба ӯ буд. дар натиҷа ҳамин гуна ҳолате ба вуқӯъ пайваст ки баъд аз гузаштани тӯб аз Сунатло Исмоилов андаке ба дасти дифоъгари дастаи ҳосилот бармехӯрад. аммо дар ин гуна маврид гурӯҳи видеодоварон ҳам ҳеҷ тавсияе ба довари марказ намедиҳанд барои омадан ба назди монитори вар. маълум мешавад ки чизе нест. Сиёвуш Асроров тӯбро хело хуб нигоҳ медорад. Димитро Беланок паси ӯ ба канори рост чандон хуб набуд ва футболбозони дастаи ҳосилот натавонистанд ки аксул ҳуҷуми худро ба роҳ монанд. Яворский бо тӯб. ҷои ёдоварист ки дар ҳайати дастаи ҳосилот ду футболбоз иваз шуд назар ба ҳайати аввалияе ки онҳо доштанд. дар вахш бошад то кунун ягон нафар иваз нашудааст. дастаи ҳосилот дар даври якуми рақобатҳои лигаи олӣ муқобили клуби марказии варзиши Артиш бозӣ кард.
2-1 онҷо шикаст хӯрд ва баъдан дар даври дуюм тавре гуфтем аз Барқчии Ҳисор онҳо 3-0 мағлуб шуданд. Лек дар бозии муқобили Истиқлол 1-1 мусовӣ бозӣ карданд. умуман агар мо ба фаъолияти мураббигии Амин Субҳонӣ таваҷҷӯҳ кунем, ӯ дар солҳои қаблӣ фаъолияташ дар Лигаи Олӣ аз ҷумла дар ҳайати дастаи артиш ҳам муқобили Истиқлол бозиҳои арзанда ва хуб нишон дода буд. мураббии мазкур тӯли чанд сол аст ки дар Лигаи Олӣ кор ва фаъолият дорад. аз ин пеш дар дастаи ҳосилот ҳам кор мекард. дар соли 2023 ва дигар бора аз оғози мавсими 2025 ҳидояти тими ноҳияи Фархорро бар дӯш гирифтааст. Тоҳирҷон Тағоизода хело хуб аз канор гузариши ӯ ва зарба, аммо дарвозабон Далер Азизов тайёр буд ва тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. аз натиҷаи қаблан ба дастовардаи бахш бояд ду пирӯзии аввали ин тимро ёдовар шавем. онҳо муқобили Эсхата ва Хуҷанд, ду дастаи шаҳри Хуҷанд тавонистанд дар даврҳои якуму дуюм ғалаба кунанд. Эсхатаро 3-1 ва Хуҷандро 2-1 футболбозони шаҳри Бохтар мағлуб карданд. вале бозӣ бо футболбозони шаҳри Турсунзода дар даври гузашта дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе мусовӣ 1-1 ҷамъбаст шуд. онҷо дар нимаи аввал андаке беҳтар бозигарони шаҳри Турсунзода буданд. дар қисми дуюм бошад футболбозони шаҳри Бохтар беҳтар бозӣ карданд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. муқобили Бортеи Аквае Бенҷамин Ампонса хато кард. ҳакумади ирсоли тӯб аз сӯи ӯ чандон хуб набуд. футболбозони дастаи ҳосилот дар бозёфти тӯб муваффақ мешаванд. ирсоли тӯбро мебинем. Ислом Зоиров тӯбро аз даст дод ва баъдан қоидаи бозиро вайрон кард. дар ду бозие ки мавсими гузашта ин ду тим байни ҳам доштанд дар Лигаи Олӣ, вахш ду бор ҳосилотро мағлуб кард, ҳам дар сафар ва ҳам дар хонаи худ. дар хонаи худ 4-2, дар сафар 2-1. вале дар мавсими 2023 ду маротиба баръакс ҳосилот вахшро шикаст дода буд. 3-1 ва 1-0. Сиёвуш Асроров ва ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. идомаи борисои бозигарони дастаи вахшро дар ҳолати қаблӣ мо надидем. Акумади пас медиҳад ба канори чап. Шавкати Ҳутан бо тӯб. ирсоли ӯ ба канори рост. вазъияти хатарнок аст ва имконияти хуб буд барои Ислом Зоиров. ин ҳолат бошад тавре мебинед бартараф мешавад. яке аз беҳтарин имкониятҳо дар ҳафти бозии имрӯза барои футболбозони ҳосилот. як бор дигар метавонед бубинед. на он қадар хуб тӯбро қабул кард дар ҳамин лаҳза. Ислом Зоиров, Сергей Яворский бошад. боз ҳам ҳолатро тавре мо шумо мебинем бисёр олӣ дарк мекунад ва сари вақт ҳаракат менамояд. воқеан ҳам таҷрибаи ғанӣ дорад ин футболбозе ки солиёни зиёд дар чемпионати Украина бозӣ кардааст ва ҷои ёдоварист ки чемпионати Украина дар қатори 10 беҳтарин чемпионатҳои миллии кишварҳои аврупоӣ буд давоми солиёни зиёд. ва бо дар назар дошти вазъи охири ин кишвар албатта андаке пасравӣ дар футболи ин кишвар ва дар маҷмӯъ дар сатҳи баргузории рақобатҳои футболии кишвари Украина дида мешавад.
بازیگران دسته وحش باز یک هجوم دیگر تشکیل میکنند. اینجا سیاوش اسرارov ارسال توپ رو انجام داد اما این حالت برطرف شد و در بازیافت توپ فوتبالبازان دسته وحش فعال هستند. شانسی بسیار خوب پیدا میشود برای دیمیترو بیلانوگ اما طور ما میبینیم این حالت رو در یک جایگی دروازه‌بان دلیر عزیزов و اویبگ عبدالغفارov کاپیتان دسته حاصلات برطرف کردند. یک بار دیگر همین حالت رو میتوانید ببینید. اویبگ عبدالغفارov سری وقت حرکت کرده توانست و پیش روی ضربه احتمالی دیمیترو بیلانوگ رو گرفت. وضعیت استانداردها خیلی کمکی زیاد میرسونند به بخش و پیوسته امکانیت ها هم برای این دسته پیدا می شود اما اینجا هنگام اجرای ضربه کنجی الکی توپ در فضا مرزی معین شده میدان رو عبور کرده از آن بیرون شده بود. احسان بابویف فرصتی نوبتی برای بازیگران دسته وحش. پرتافتی توپ رو میبینیم بسیار ارسالی خوب بود از کناری راست اما دروازه‌بان دلیر عزیزov پیش دستی کرد. سیاوش اسرارov هم امکان نمیدهد به حریف تا اینکه هجوم خود را به راه ماند و در حال بازیگران دسته وحش شانسی نوبتی را پیدا کردند. یک ضربه دیگری خطرناک از سوی سنت‌الله اسماعیلov. این دقیقه ها بازم دسته وحش فعال است. فردوس از اوت رو در این حالت به بازی می‌دارد. اکومادی شوکتی هوتام و ضد او طور دیدید امپونسا قاعده بازی رو ویران کرد. صحنه تکراری قاعده ویران کنی بنجامین رو ما شما در این حالت باز یک بار دیگر دیدیم. محمد شریف سعید خوجا به میدان میبرد. دوستان گرامی محمد شریف با رقم 63 بازی میکند. نفری که در دوره هنرنمایش در حیاتی دسته کوکتاش خیلی عالی خود را نشان داده بود در لیگ عالی ولی در سالهای بعدی چندان خوب بازی نکرده ایستاده است. ارسال توپ به سوی او و ضربه که ساموئل اوفوری زد طور ما و شما میبینیم بلند و نوانیق. موسمی که در روشن بود اونجا نیز هنرنمایی بد نداشت محمد شریف سعید خوجا مخصوصا در مرحله اول اما در مرحله دوم ما هنرنمایی خوبی این فوتبالباز رو بعدا ندیدیم. موسمی گذاشته باشد در اسخطا گاه در حیاتی اساسی بود و گاه از حیاتی احتیاطی به میدان میبرامد و امسال در حاصلات هم بیشتر بازیگری احتیاطی است. خوب حالت رو دیده برآمده ایستادند دوستان گرامی. وقتی از جای خود برخاست در لحظه قبلی ساموئل اوفوری اشاره کرد که حریف او را از قفا با دستانش تله داده است. ما و شما امکان داریم که صحنه تکراری همین حالت رو ببینیم. خب از یک حالت صحنه تکراری همون وضعیت رو برای ما پیشنهاد کردند و داور اشاره میکند که نه چیزی نیست توپ باید به بازی در آورده شود از نزد دروازه. آدم کوواچ و کارت زرد به دروازه‌بان آدم کوواچ برای وقت رو کشال دادنش. الکی ببینید در دقیقه 66 رقابت داور کارت زرد نشان میدهد. حالا وقت هست، وقت زیاد است. طول دقیقه بعدی ممکن چنین عمل‌ها از سوی آدم کوواچ باز تکرار شود
аз ин рӯ ин корти зард дигар ӯро ҳам гӯем бо диққат мекунад, ҳушёр мекунад ба истлоҳ ки минбаъд ба чунин гӯем амалҳо даст назананд ва беҳуда вақтро талаф надиҳанд. умуман дӯстони гиромӣ, таърихи солҳои охири рақобатҳои ин ду дастаро агар мо варақгардон кунем, пас мебинем ки дар маҷмӯъ дар ҳайати дастаи вахш бозигароне ки албатта дар солҳои қаблӣ ҳунарнамоӣ кардаанд хеле хуб дар хотир доранд муваффақиятҳо ва комёбиҳое ки вахш дар солҳои гуногун муқобили ҳосилот ба даст оварда буд. ин лаҳзаҳо тағйироти навбатӣ аст дӯстони гиромӣ ва дар ҳайати дастаи ҳосилот футболбоз иваз карда мешавад. аз майдон гирифта шуда истодааст дифоъгари канории Фирдавс Чақалов, рақами 21 ва ба ҷои ӯ рақами 3 Саидамир Алиев ба майдон мебарад. дастаи ҳосилот танҳо дар мавсими 2016 ва 2023 тавонистааст ки бар муқобили вахш пирӯз шавад ва ҷои ёдоварист ки дар ҳамон мавсимҳое ки мо гуфтем онҳо ду дафъаи ҳам дар сафар ҳам дар хонаи худ муқобили вахш ғалаба кардаанд. аммо дар мавсимҳои дигар бештари вақт маҳз бозигарони шаҳри бохтар бар муқобили намояндагони ноҳияи Фархор зафар ёфтаанд. муҳаммад шарифи саидхоҷа барои иҷрои зарбаи стандарти навбати тайёрӣ мебинад. ирсоли бисёр хуб аз сӯи ӯ, партофти қаблӣ ҳам ҷолиб буд ва тӯб аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. муҳаммад шарифи саидхоҷа ирсоли навбати тӯб ба сӯи ӯ. хело ҳам дур рафт тӯб аз ҷаримагоҳи ҳариф, вале мавҷи дуюми ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот дар ҳолати қаблӣ мебоис роҳандозӣ шавад ки инҷо низ чандон муваффақ нестанд бозигарони мизбон. шариф андаке ба сиёвуш асроров бармехӯрад. ҷои ёдоварист ки корти сурх ба муҳаммад шарифи саидхоҷа. хуб тавре мо шумо мебинем дар ин ҳолат муҳаммад шарифи саидхоҷа худро идора карда наметавонад. аввал дашном дод ба мухлисон, баъдан ин амали худро такрор кард. албатта мухлисон ҳам дар ин гуна ҳолат шояд ӯро асабӣ карданд бо суханҳои худ, бо суханҳои шояд қабеҳу дашномҳо, вале че илоҷ, футболбоз дар ин гуна мавридҳо бояд эҳтиёткор бошад. муҳаммад шариф дар ин лаҳзаҳо акнун албатта ҳамдастҳояшро бениҳоят дар ҳолати мушкил қарор медиҳад. баҳсу мунозираҳоро баъдан кардан лозим аст. дар рафти бозӣ ба ҳар гуна иғвоҷӯиву иғвоангезии ҳарифон ё ҳатто баъзан вақт мухлисони онҳо бояд роҳ надиҳанд. ҳоло бо душвори ҳамдастаҳояш муҳаммад шарифи саидхоҷаро ором мекунанд. дӯстони гиромӣ, каме ҳолати ногувор ба миён омад.
як ҳолати нофаҳмо ҳам ҳаст. ва дар ин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ якбора 4 футболбоз дар ҳайати дастаи вахш иваз мешавад. рости ман ин гуна ҳолатро аввалин бор дар ҷараёни бозиҳои лигаи олӣ мебинам, махсусан дар гӯем ҳамин лаҳзаҳо, дар ҳамин дақиқаҳо, чун фурсат барои ивази бозигарон барои 5 нафар дар 3 давра ва ё 3 равзана ҳаст. аммо истоди мураббиёни дастаи барои албатта истоди мураббиёни дастаи вахш албатта ин лаҳзаҳо ҳолате ба миён меояд ки акнун онҳо якбора 4 нафарро иваз мекунанд. тағйиротҳо дӯстони гиромӣ омода мешаванд. албатта ба довари чаҳорум ҳам бисёр мушкил мешавад ҳамин лаҳзаҳо иваз кардани 4 нафар. ва ҳоло мову шумо мебинем ки ин лаҳзаҳо футболбозон иваз мешаванд. муҳаммад ҷон насков аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ Фатҳулло Фатҳуллоев рақами 18 ба майдон баромад. тағйироти баъди ин ивази Нуриддин Ҳамроқулов бо бозигари рақами 22 Суннатулло Азизов аст. ҳамчунин рақами 7 Суннатулло Исмоилов аз майдон гирифта мешавад, ба ҷои ӯ ба майдон бозигари рақами 77 Саидшоҳ Бозоров мебарояд ва Тоҳирҷон Тағойзода рақами 81 аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ рақами 19 Ҳусейн Нурматов баромад. як бора мо шумо 4 тағйиротро дар ҳайати дастаи вахш акнун дидем. вазъияти стандартиро бо иштироки футболбозони дастаи ҳосилот мо шумо акнун бояд бубинем. қоидавайронкуниҳо хело зиёд аст аз сӯи футболбозони дастаи вахш. дар чанд дақиқаи охир ирсоли тӯб бисёр хатарнок буд. Адам Ковач тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад, вале боз як вазъияти стандарти дигар бо иштироки бозигарони ҳосилот. ирсоли тӯбро мебинем. бенатиҷа аст ва Яворский дар аксари партофтҳо, дар аксари ирсолҳое ки ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дода мешавад таҳти рақами 1 бозӣ мекунад ва бисёр бобоварӣ ҳаракат мекунад. Билова Марсен тӯбро ба бозӣ даровард. аз аут партофти навбатӣ ӯ натиҷа надод ва дарҳол аксул ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро мо шумо мебинем. Фатҳулло Фатҳуллоев дар канор, партофти ӯ ва ин вазъиятро Ойбек Абдуғаффоров бартараф мекунад. дар ҳолати қаблие ки нофаҳмӣ ба миён омад баъд аз қоидавайронкунии Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа муқобили Сиёвуш Асроров, шояд шумо дӯстони гиромӣ фикр карда бошед ки онҷо хатои футболбози дастаи вахш буд, аммо аслан ин тавр набуд.
توپ از میدان بیرون شود، زیرا ما در موسم قبلی سیاوش اسرارов و محمد شریفی سعید خوجا را در یک دسته در حتی دسته اسخط خوجان دیده بودیم. البته هم دیگر را خوب میشناسند، احترام هم دارند و نفهمی طور بعدا معلوم شد بین مخلصان و محمد شریفی سعید خوجا بوده است که اون نیز بعد از ترک کردن میدان باز یک بار دیگر به نزد مخلصان آمد و کمی گویم حالتی با وجود آمده رو گویم بررسی کرد، فکرهای خود رو گفت تا جای نفهمی هم فکر میکنم قسما رفت شد. یک لحظه خود رو اداره کردن نتوانست محمد شریفی سعید خوجا، متمرکزیت توجه رو از دست داد، شاید عصبی شد در همان حالتی که دشنام رو طوری اشاره کرده است از شنید. ولی طوری ما میبینیم این وضعیت اکنون با دشواری ها آورده میرساند برای دسته او. دیمیترو بیلانوک توپ رو به قفا میگذارد، اما بازیگران دسته حاصلات به حریف امکان ندادند. توپ رو از میدان سعیدشو بزرف بیرون کرد. در خط حمله اکنون با دیمیترو بیلانوک سنتولو عزیزов کمک کرده است. بازیگری که با جای نوردین همراقولов به میدان برآمد. شفقت یوتام هنگامی پاس دادن دقیق حرکت کردن نتوانست. فتولو هم در نوبت خود پاس رو خطا می‌دهد. اسلام زویرов در مرکز میدان توپ رو توانست به اختیار همدستایش برگرداند و محض با اشتراک او حمله نوبتی دسته حاصلات راه اندازی می شود. جای یادآوری است که محمد شریفی سعید خوجا از روی استعداد، از روی هنر و مهارتی که داشت قبلا گفته می شد یکی از مدعیان برای دعوت شدن به تیم ملی کشور است، مخصوصا در اون موسمی بوبروری که در حیاتی دسته کوکتاش داشت، بعدا در دسته روشن در سال 2023 هنرنمای خوبی این تیم این فوتبال باز رو دیده بودیم، اما بعدا بازیگری مذکور باز نتوانست به تیم ملی کشور جلب شود. یاپیو کاپاوا از میدان گرفته می شود و با جای او رقم 9 عزیزبک سلطانов یک حملهگر دیگر رو امین سبحانی به میدان میبرد. دیگر علاج نیست، دیگر امکان انتظار شدن هم کم باقی میماند برای مربی ایرانی، زیرا فرصت از دست رفته ایستاده است، وقت کم مونده ایستاده است و آنها یک نفر کم هم هستند. ولی حاصلات نمیخواهد دچار باخت شود. تجربه کسب امتیاز در برابر استقلال در بازی دوری گذشته آنها رو مطمئن میکند که تا به آخر بهر به دست آوردن امتیاز در رقابت تلاش کردن امکان پذیر است. دیمیترو بیلانوک پاس به کنار چپ، حسین نورمتov و توپ برسش به بازیگری دسته حاصلات از میدان بیرون شد. با سیدامیر علیف توپ رسید. حسین نورمتov در نزد توپ از ضربه کنجی توپ رو به بازی می‌دارد و در داخل جریمه گاه همدسته او امکان پیدا کرد که با سر ضربه زند. فوتبال بازی رقم 77 در لحظه قبلی وقتی با سر ضربه زد سعیدشو بزرف ضربه نه اونقدر خوب و دقیق رو اجرا کرد. هجوم نوبتی فوتبال بازی دسته بخش
вазъияти хатарнок аст. инҷо тавре мебинем зарбаи задаи Димитро Биланок дар ҳолати қаблӣ каме хато меравад. Ойбек Абдуғафоров пас медиҳад ба Самуэл Офори. Ойбек Абдуғафоров ҳоло идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот боз ҳам ба назар намерасад. миёни бозигарони ин тим зуд робита қатъ мешавад, яъне ба ин маъно ки наметавонанд муддати тӯлонӣ тӯбро нигоҳ доранд. инҷо бошад паси бисёр хубе буд ба самти Азизбек Султонов. Бортеякуае хело хуб ҳаракат мекунад. инҷо акнун Ислом Зоиров, аммо тавре дида шуд зидди ӯ қоидаи бозиро футболбозӣ дастаи вахш байрон кард. Бенҷамин Ампонса боз тӯбро каме дуртар равон мекунад. инро дарҳол довар дид ва огаҳӣ ҳам дод. фикр мекунам дафъаи дигар агар чин амали бозигар такрор шавад ҳатман ба ӯ корти зард низ нишон дода мешавад. ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилотро мебинем. имконияти хуб метавонист пайдо шавад. зарбаи задаи Ислом Зоиров, аммо дарвозабон Адам Ковач хело хуб ҳаракат кард. дарҳол аксу ҳуҷуми бозигарони дастаи вахшро мебинем. вазъияти хатарнок мумкин аст ки ба миён ояд. Димитро Биланок партофти ту ба сӯи ӯ натиҷа надод. эҳсон Бобоев пас ба канори чап. ҳусейн Нурматов наметавонад ки дар ин ҳолат аз Саид Амир бигзарад, аммо аут ба фоидаи вахш аст. боз як ҳолати дигаре ки инҷо ба миён омад. ба фикрам офсайд ба қайд гирифта шуд. бале инҷо диданатон шояд мумкин буд агар ба пурагӣ ҳамон саҳнаи такрориро мо медидем. Самуэл Офори, Акумади пас ба канори чап. инҷо партофти тӯбро мебинем. фурсат пайдо мешавад, аммо Азизбек Султонов наметавонад ки зарбаи росту хатарнокеро иҷро кунад. бисёр партофти хуб буд ба сӯи ӯ. Азизбек ҳамон нафаре аст ки дар бозии даври якум муқобили дастаи Артиш голи ягонаи дастаи ҳосилотро ба ҳадаф расонд ва он ҳам дар поёни рақобат дар дақиқаҳои иловагӣ. як бор дигар ҳолати қаблиро вақте Ислом Зоиров тӯбро ба дарвоза равон кард мову шумо такроран дидем. қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад. ва норозигии Амин Субҳониро ҳам дар ҳамин лаҳзаҳо аз ҳаракатҳои Азизбек Султонов мо диданамон мумкин аст. зеро воқеан ҳам шонси хуб буд барои Азизбек ва фурсатро ӯ истифода карда натавонист. Сунатулло Азизов вақте тӯбро нигоҳ накарда ба пеш медавид,
تو با سری او برخورد و از میدان بیرون شد. یاورسکی حالت رو البته خیلی خوب میبیند، درک میکند و درست خلاصگیری و قرار برآورده میتواند در موردهای ضروری سرگئی یاورسکی. این جهت البته برای دفاعگر مرکزی به نهایت مهم است. با وجود گذشته سالها، یعنی هر قدر که سن سالش به جای هم رسیده باشد، این فوتبال باز میتواند با استفاده از تجربه خود در این گونه موردها به طور ضروری بازی کند. حسین نورمتوف پرتافت نه اونقدر خوب بود از سوی او. بازیگران دسته حاصلات اکنون به هجوم میگذارند. اسلام زویرов پرتافت تو به کنار چپ. اکومادی توپ رو نگاه می‌دارد او در پایهای خود استوار باقی ماند. باز هم اسلام اکنون از مسافه دور ضربه او و گل. اسلام زویرов دور به دور برای ما و شما گل‌های بسیار زیبا و عالی رو تقدیم میکند. ضربه نوبتی دهشتناک و باور نکردنی است او از مسافه دور. اسلام زویرов دوستان گرامی، خبر ما و شما میبینیم حساب را 1-1 میکند. خیلی ضربه قوی و محکم از سوی او. اینجا اصلا اول میخواست پس دهد ولی چون دید وریانت های دیگر نیست، ضربه زد و به نهایت ضربه محکم و قوی. و اسلام زویرов دیگر باره در مرکز توجه قرار میگیرد. نفری که در بازی دور گذشته به نهایت گل زیبایی را به هدف رسانده بود. خب با یاوری امین سبحانی در حالت قبلی به فیلم کارت زرد نشان دادن، زیرا هنگام استقبال از گل طور ما دیدیم او به نزد استادی مربیان دسته حریف و بازیگران احتیاطی آنها رفته انگشت اشارتی خود را به لبانش گذاشته به معنای اینکه یک نوع تمسخرآمیز البته از این گل استقبال میگرفت و اشاره های غیر قابل قبول داشت، با او کارت زرد نشان دادند. دوام دقیقه بعدی اکنون جالب خواهد بود. وقت فکر کرد شاید که دوستان گرامی میتواند برتری خود را در بازی نگاه دارد. همگی با تفاوت یک گل آنها پیشرفت بودند، اما شاگردان عثمان ظریف عثمانوف دقیقترش نتوانستند برتری خود را حفظ کنند. وقت اکنون کم باقی مانده ایستاده است برای هر دو دسته، اما وقت که یک نفر زیادتی است در میدان به این معنا که فوتبالباز حریف کارت سرخ گرفته بود میتواند برای به دست آوردن پیروزی باز هم بیشتر مبارزه برد، بیشتر باز هم زیادتر تلاش کند. دقیقه آخرین جریان دارد دوستان گرامی. شاید با در نظر داشته اون برتری که دسته وحش بعد از دقیقه 30 تا دقیقه 80 بازی داشت، کم نفران فکر کردند که میتواند این برتری خود را از دست دهد دسته شهری بختر، ولی در 10 دقیقه اخیر شاگردان امین سبحانی فعال بودند، امکانیت ها پیدا شد و طور ما دیدیم پیشتر از آنه که اسلام زویرов گل زند ما شاهدی آن شدیم که امکانیت برای فوتبالبازان دیگری دسته وحش حاصلات هم بود، معذرت، از جمله برای عزیزبک سلطانوف. 5 دقیقه وقت ایلوه شد. بعد از چند لحظه تغییرات آخرین در حیاتی دسته وحش صورت میگیرد.
аз рӯи он ишораҳое ки ба мо ҳаст ва ҳамкасбонамон ба мо гуфта истоданд, Сиёвуш Асроров чанд лаҳза пештар аз ин хостааст ки ӯро иваз кунанд, аммо акнун каме дертар ҳам бошад ӯро ба фикрам иваз мекунанд, зеро Алишер Баротов барои баромадан ба майдон дифогари дастаи Вахш ҳоло тайёрӣ мебинад. Вахш бошад дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ барои ба даст овардани 3 имтиёз муборизаи худро бояд давом диҳад. акнун онҳо фаъол ҳастанд, акнун онҳо ташаббусро боз ба даст мегиранд. ҳосилот бошад ба хатти дифоъ бештар менишинад. Яворский бо ҳамроҳии Тони Бикатал тавонистанд ин ҳолатро бартараф намоянд. Бенҷамин Ампонса ва идомаи ҳаракатҳои ӯ, аммо ин ҳуҷум бартараф шуд. Боз ҳам тӯб ба назди Ампонса омад. Димитро Беланок аз канор ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем, вале пешроҳи ин партов гирифта шуд. Вахш агар мусовӣ кунад, дар садри ҷадвал шумораи имтиёзҳояш бо дастаи Артиш баробар 8 имтиёзӣ хоҳад буд ва ҳарду онҳо пешсаф мешаванд. Эсхатову Ҳулбук 7 имтиёзӣ доранд ва дар зинаҳои сеюму чорум Истиқлол ҳам 7 имтиёз дорад, аммо бозии даври чоруми худро Истиқлол пагоҳ муқобили Панҷшер дуэр мекунад. дар зинаҳои баъдӣ зинаи шашум Барқчӣ аз 5 имтиёз, баъдан Регар Тадазу Равшан бо 4 имтиёзӣ қарор доранд ки баъд аз чанд лаҳза бозӣ байни онҳо сурат мегирад. ирсоли тӯбро мебинем, вазъияти хатарнок. инҷо футболбозони дастаи ҳосилот тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. аз аут Сергей Яворский ишора карда истодааст ки ҳама бояд ба ҷаримагоҳ раванд ва ӯ бевосита тӯбро ба ҷаримагоҳ мепартояд, аммо тавре мебинем инҷо қоидаи бозӣ вайрон шудааст. инак дӯстони гиромӣ, футболбозӣ ваз мешавад. Сиёвуш Асроров ки каме осеб гирифта буд, хоҳиш кард ки ӯро иваз кунанд ва ба ҷои ӯ ба майдон Алишер Баротов мебарояд. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ, дар даври оянда, дар даври панҷум Вахш дар хонаи худ бо Панҷшер бозӣ мекунад ва дастаи ҳосилот зидди Равшан дар сафар бояд бозии худро барпо намояд. Шавкати Отам дар мубориза бо Сергей Яворский қоидаи бозиро вайрон кард. ҳамчунин дар даври панҷум Барқчӣ бо Ҳулбук, Истаравшан бо Регар Тадаз, Истиқлол бо Артиш ва Эсхата бо Хуҷанд бозӣ мекунанд. бозиҳои даври панҷум 11, 12 ва 13 апрел баргузор мешаванд. Самуэл Офори пешроҳи партофти ҳарифро гирифт ва боз як бори дигар тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон мекунад. Акумади тӯб бо расиш ба бозигари дастаи ҳосилот аз майдон берун шуд. аут ба фоидаи меҳмонон. Вахш албатта талоши зиёдтар дорад. ин лаҳзаҳо онҳо дар фикри он ҳастанд ки 3 имтиёзро аз даст доданд, вале аз сӯи дигар муборизии дастаи ҳосилотро ҳам бояд фаромӯш накунем. ин даста дар даври гузашта муқобили Истиқлол ҳам дар ҳолати мушкил қарор дошт. яъне Истиқлол зиёдтар ҳуҷум мекард, вазъиятҳои хатарнок дошт, фурсатҳо дошт барои задани голҳои дуюм, аммо тавре мо дидем онҷо голи дуюми Истиқлол набуд. дар поёни рақобат Ислом бо голи бениҳоят зебои худ ҳисобро баробар кард ва инҷо ҳам дар бозии даври чорум маҳз Ислом Зоиров бо як зарбаи маҳкаму дарвозакӯб аз масофаи дур ҳисобро баробар кард ва наздик аст ки барои дастаи худ як имтиёзи пурқиматро аз ин рақобати сахту сангин таъмин кунад. Ҳусейн Нурматов тӯбро ба бозӣ медаррад ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ 5 дақиқа вақти илова шуда хотима ёфт ва Гулмуроди Саъдулло садои ниҳоии уштаки худро баланд мекунад.
яке аз рақобатҳои ҷолибтарин дар доираи бозиҳои даври чоруми лигаи олӣ бо иштироки дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва бахши шаҳри Бохтар мусовӣ 1-1 ҷамъбаст мешавад. хело рақобати хуб, рақобати ҷолибу арзанда, ҳуҷумҳои хатарнок бо иштироки ҳарду даста дида шуд. ба тавре мо дидем Нуриддин Ҳамроқулов аз ҳайати дастаи Бахш гол заду аз ҳайати дастаи ҳосилот Ислом Зоиров голи ҷавобиро ба ҳадаф расонд. Бо ҳамин ин ду даста имтиёзҳоро байни ҳам тақсим мекунанд дар бозие ки дар варзишгоҳи Талко-аренаи шаҳри Турсунзода доштанд. бисёр испос мегӯем ки тӯли ин муддат ҳамроҳи мо будед. гурӯҳи эҷодию техникии шабакаи телевизионии варзиш аз варзишгоҳи Талко-арена гузориши мазкурро пешниҳоди шумо карданд. дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд ва роҳбари гурӯҳи эҷодӣ Фирӯз Бахтибеков. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.